در حاشیه سخنرانی президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мулоқот бо аҳли илм ва маориф дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиши илмии назаравӣ доир гардид. дар ҳамоиш роҳбарияти донишгоҳ ва олимону донишҷӯён иштирок ва суханронӣ намуданд. тавре таъкид гардид аз таҷрибаи таърихи башарӣ бармеояд ки ҳамон давлату миллати пойдору тавоно боқӣ мемонад ки захираҳои зеҳнияш солиму устувор бошад. дар раванди ташаккули падидаҳои номатлуби ҷаҳонишавӣ танҳо илму маърифат ва захираҳои зеҳнӣ ҳамчун сипар баҳри ҳифзи манфиатҳои миллат баромад карда метавонад. илму маърифат заминаи устувору боэътимоди тавоно гардидани ҳар як миллату давлатро гузошта кафолат медиҳад ки фардои ҷомеа дурахшон бошад. 30 май пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо аҳли зиё ва аҳли маорифчигӣ баромади вижа намуданд. воқеан ҳам ин баромаде ки асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ барпо намуданд, ин ҳам ба рушди иқтисодиёт ва ҳам ба рушди илму техника ва ҳам ба рушди давлату давлатдорӣ аҳамияти хоса дорад. зеро дар ҷумҳурии тоҷикистон шароити хеле хуб барои муҳаққиқон ва барои омӯзгорон фароҳам овардааст. нуқтаҳо ва масъалагузориҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон фарогири масъалаҳои мубрами илми тоҷик буда роҳҳои рушд ва ба манфиати миллат истифодаи он мавриди омӯзиш қарор гирифт. сарвари давлат аз мушкилоти ҷойдоштаи илми ватанӣ ибрози нигаронӣ намуда таъкид карданд ки имрӯз мо бояд илмро дар истеҳсолот мутобиқ сохта баҳри рушди ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоӣ боз ҳам талош намоем. олимон ин захираи бузурги зеҳнии ҷомеа ба ҳисоб мераванд ва маҳз онҳо метавонанд ки бо корҳои илмии таҳқиқотии худ барои рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми арзишманди худро гузоранд ва маҳз бояд мавзӯъҳоеро интихоб намоянд ки онҳо дар амалия истифода бурда шаванд ва онҳо тавонанд ки потенсиали илмии кишварро баланд бардоранд ва тавонанд ки илм ба истеҳсолот ҷорӣ шавад. таъкиду пешниҳодҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар раванди шароити бисёр ҳасоси ҷаҳонишавӣ ба маврид ва саривақтӣ арзёбӣ мегарданд. воқеан ин баромади саршор аз миллатдӯстии меҳварии пешвои муаззами миллат буд ки дарку фаҳмиши он аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандӣ бисёр муҳим ва зарур аст. пешвои миллат ба маврид таъкид намуданд ки танҳо маърифат садди роҳи ҷаҳолат шуда метавонад. маърифат имкон медиҳад ки тамоми арзишҳои ҷомеаи инсонӣ ҳифз шуда барои зиндагии субот ва шоиста истифода шаванд. имрӯз қишри зиёӣ ва уламои кишварро зарур аст ки насли наврасу ҷавонро пеш аз ҳама дар рӯҳияи миллӣ ва омӯзишу аз худ намудани асосҳои илму маърифат тарбия намоянд, чун насли солим кафили солимии миллату давлат мебошад.